6 августи соли 2019 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни сафари корӣ ба ноҳияи Балҷувон ҳамчунин дар маркази ноҳия гулгашти муосирро ки бо тарҳ ва дизайни баланди меъморӣ бунёд гардидааст мавриди истифода қарор доданд. Гулбоғаки Балҷувон гулистони ватан чун боғи ирам барои ёрони ватан ҳар барги гулу ғунчаи шодоби ватан андар қадами дӯст гулафшони ватан гулбоғаки Балҷувон чу гулзори ватан бишгуфта ба рӯҳи ёру меъмори ватан аз файзи қудуми ин азизони ватан чун дастагуле шукуфта ҳар хори ватан гулбоғаки Балҷувон гулистон шудааст як гӯшаи поки Тоҷикистон шудааст ای دوست بیا بر قدمت گل بیزم گلباغیرم چو عنبرافشان شده است با شرافت های عرشی پدر خوش آمدید با شریفی به ملت معتبر خوش آمدید خوش آمدید پیشوای معظم ملت سلام شما دارم макони истироҳатӣ дар доираи таҷлили сазовори ҷашни 30-уми солгарди истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд гардида он дар масоҳати умумӣ 80 садяк доман густурдааст. дарозӣ ва паҳнои гулгашт бошад 450 ба 20 метр мебошад. бино ба иттилои масъулин ин ягона макони истироҳатиест ки аз ҷониби соҳибкорон ва дастгирии мардуми бонангу номуси ноҳияи Балҷувон бунёд гардидааст. корҳои сохтмонии гулгашт ҳанӯз моҳи августи соли 2018 оғоз гардида он дар муддати кӯтоҳ ва бо сифати баланд ба итмом расидааст. тамоми роҳра ва гузаргоҳҳои макони истироҳатӣ сафолакпӯш гардида дар дохил ва атрофи он 88 чароғаки муосир ва 24 нишастгоҳи замонавӣ насб гардидааст ки хусусан шабонгоҳ барои гаштугузори сокинон мусоидат аст. ҳамзамон дар ин ҷо ба хотири зебою дилкаш гардидани гулгашт беш аз 4000 дарахтони ороишии сояафкан ва беш аз 7000 гулҳои мавсимию доимӣ шинонида шуда қитъаҳои алоҳидаи он сабзазор карда шудааст. миннатдории худамро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ муҳтарам ҷаноби олӣ мерасонам ки барои мо ҷавонон чунин шароитҳоро муҳайё кардааст. мо ҷавонон бо боварӣ комил гуфта метавонем ки мактабро бо баҳои хубу аъло хатм намуда дар ноҳияи Балҷувон саҳми худро гузорем. шукронаи истиқлолият, шукронаи ободӣ, мо чунин ободиро дар хаёламон медидем. айни ҳол бубинед ки ноҳияи мо чӣ қадар зебо гаштааст. биноҳои хуб, роҳҳои хубу барҳаво сохта ба истифода дода шудаанд. миннатдории худамро на фақат аз номи худам ва аз номи тамоми ҷавондухтарон ва ҷавонони ноҳия ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ муҳтарам пешвои миллат мерасонем ва гуфтаниам ки аз дастгирии беандозаашон сипосгузорем. мин баъд низ мо ҳамчун кадри ҷавон содиқонаву софдилона хизмат карда саҳми худро дар ободии кишвар мерасонем. зимни боздид аз корҳои ободонию кабудизоркунӣ дар гулгашти марказии ноҳия пешвои миллат ба сифати корҳои анҷомёфта баҳои баланд доданд. қобил ба зикр аст ки то истиқболи ҷашни 30-уми солгарди истиқлолияти давлатӣ дар марказ ва деҳоти ноҳияи Балҷувон боз бунёди чунин гулгашту майдонҳои истироҳатӣ дар назар дошта шудааст.